салому алайкум. Чӣ хеле ки медонед дар ҳамин корхонаи мо коргар дар кора духтар ё бача фарқ надорад. Аввалин дараҷа бояд дониш дошта бошад ва одоби сухан ва баодоб бошад. Барои ҳамин бе ягон хафагӣ ҳар дутонда як саволӣ метиҳем, дар муддати 10 секунд бояд ҷавоб бидиҳем. Бо мегӯем ки мо дар духтар бача фарқ надорад. Як хел корхонаҳо мери духтара мебинанд, дига бачаро намегӯянд, мо хел нестем. Хулас саволҳоро метиҳемтон. Якум аз шумо сар мекунем. Аҳолии Тоҷикистон чанд нафаре? 10 миллион. Маладес, шумо ёфтен. Анаки навбати шумо. Аммо 10 миллион аҳолиро номошона номбар кунед. Табрик мекунам. Ба ҷои кори навтон метавонед имрӯз кора сар кунед. Алло, ҷон дар киҷаи? Балнисада? Чӣ гап айт инҷа? Мариями дугонам касал шида балнеса оварде бош. Ишав дар киҷои агане берам буроем? Марияма хол мекадаян. Ишав қати ҳамуён. Фаҳмо. Майли хай агане. Хоб. Замонаро диде на? Дар руд механдаву нагла дурӯғ мегаву хиёнатата мекунад. Чӣ гуфт агуҷон? Гуфт ки қати тиям. Бия бурем ки иш када боварӣ нестаӣ. No.